бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юрист Тиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юрист Тиҷей. Видеои нав ҷавоб ба саволое ки ба мо пешкаш кардагӣ буден, ҳамун саволоро кӯшиш мекунем то ҳадди имкон саволҳои такрорӣ набудагиша ҷавоб тавон диҳем. Студия Билол нависа раҳмати калон барои иҷозат доди ай видеоҳо гирифтан. Ма гирифтам. Салом ҳамада. Ва алайкум салом. Тут интересно нависа. Юрист бародар, салом алайкум. Агар да милитсияра ягон мушзани ба гуноҳи худаш ягон ҷавобгарӣ дора, вақте коркуни давлат суистифодаи мансабаш мекуна, мақсад ҷавобгарии ҷиноятӣ мешава. А вақте вай суистифодаи мансабшам кард, мақсад барои суистифодаи мансаб дар қонун омадагӣ нест ки тура лату кӯб кӣ. А вақте ки тура лату кӯб карди, аллакай боз дар кодекси ҷиноятӣ дар моддаи 110 то моддаи 116 омадагӣ дар бораи лату кӯб кардан. Мақсад ҳолатҳо дора моддаи 112 ҳолати расонидани зарари миёна ба саломатии инсон дора, ҳолати расонидани зарари калон ба саломатии инсон. ҳамин чизоро ба назар мегиранд. айда тараф агар аҳамият бити суистифодаи мансабшам ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад ва лату кӯб карданшам ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Меҳроҷиддин нависаи дар моддаи чанд дар бораи одамкушӣ омадагӣ ҳамин хеле статья хеле ҷиноят ҳисоб мехӯрад. Одамкушӣ дар моддаи 109 омадагӣ, моддаи 109 кодекси ҷиноятӣ да омадагӣ ба се қисм ҷудо кардагианд, яъне ки қисми сабук дора бигем, дараҷаи миёна дора ва вазбин дора. Статьяҳош сар мешаванд ай 5 сол, ай 5 сол то 8 сол, ай 8 сол то 15 сол, баъд ҳастай ай 15 сол то 25 сол ай озодӣ маҳрум карда мешавад барои бераҳмона ба қатл расонидани инсон. Кодекси ҷиноятӣ ай кодекси маъмурӣ чӣ фарқ дора? Нависаи Муҳаммад Амин. Кодекси ҷиноятӣ яъне ки кодекси ҷиноятӣ кишид шахсият шаҳрванд ҷиноят содир кард, вай доғи судӣ мегира аллакай. Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ки бошад, дар вай доғи судӣ гирифта намешавад. Агар як тарафи дигараш назар бикунем, ба ҳамин кодекси маъмурирам метавонанд шаҳрванда ҳабс кунанд. яъне чӣ хел ҳабс мекунанд? ҳабси маъмурӣ меган ай 1 шабона рӯз то 30 шабона рӯза мешавад, не ки дар ин ҳолат шаҳрванд доғи судӣ намегирад. Эҳсон нависай салом ака, як савол. Як кас кати як кас дигар ҷанг кардаиста бошам, бирави халос кунӣ ки Трамп бизанишон ба дел баранд та гунаҳгор ҳисоб мешавем. Албатта гунаҳгор ҳисоб мешавем мутобиқи моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ қисми 3 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. Бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша, агар дар инами рақамҳои дар экранда муроҷиат бикунен, айноми канали Юрист Тиҷей гап занем, ба шумо тахфиф мекунанд, яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. ӯ бародарои тоҷиканд, дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам, ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба ҳамво муроҷиат кунед, дандон мекунанд, дандон сафед мекунанд, протез мемонанд ва дигар корора мекунанд. Дар паноҳи худо бошед ҳама каса. Камолов Паҳлавон нависай. Салом бародар, як савол дорам. Агар шахсе диплом дошта бошад ва тӯҳмат кати 1 сол маҳбас шудагӣ бошад, ягон ҷода кор карда метавонад ё ки доғиш мемонад? Ҳамира ҷавоб медодӣ. Маҳбас шудагӣ бошаву баъдан баъди ай маҳбас халос шудан биромаданаш мақсад вай ба сафедкунӣ эълон шудагӣ боша, яъне ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятӣ омадагӣ барои сафедкунии шахс ҳамун чизеро мегӯянд ки мисол вай гуфти худат ҳамхелӣ ягон кас тӯҳматш мекунад, дар ҳақиқат гуноҳ надора, не ки мегиранд вай тюрма мекунанд, баъдан баъди ай тюрма озод шуданаш ошкор мешавад ки дар ҳақиқат ҳавай шахс бегуноҳ буд. Дар ин вақт мешава сафедкунӣ, чӣ хеле ки дар Конститутсия омадагӣ давлат узурхоҳӣ мекунад барои мақсад ҳабс кардани ҳамун шахсият ва доғи судиш бардошта мешавад. Ғарибачаи ошиқ нависай салом алайкум, ба ҳамин саволи ман ҷавоб тен. Духтари холата гирифтан мумкина ё ки не? Чӣ раҳе дора бифаҳмон? мо чандин маротиба дар барномаҳо таъкид кардагием ки кодекси оила
никоҳи хештабориро манъ кардагиай, яъне ки дар конститутсиярам омадагиай, ҳамин чиз дар кодекси оиларам омадагиай ва дар кодекси ҷиноятирам омадагиай ки мақсад ҷиноят ҳисоб карда мешавад. ба чӣ хотир манъ кардагиай? байни киҳо манъ кардагиай? дар кодекси оила ҳамаша фаҳмонда гуфтагианд ки байни шахсони зерин никоҳи ҳамин хештаборӣ манъ карда шавад. мақсад байни шахсои духтари хола мегӯем, духтари тағоӣ, духтари амаву мисол наберара ба набера метиҳанд, ин ҳами шахсиятҳоро қонун манъ кардагиай ба якдигариш никоҳ карданашона. мурод нависта ки салом бародар, ман дар Россияем, фарзандам 1.5 сола, бе ман метавонам модараш сарҳад гузарона қад фарзанд раҳмат пешакӣ танҳо ба давернисти ба воситаи давернисти худат метавонам ба ягон ҷо сафар кунам бо фарзанд. агар ки дар документални мат одиночка гузаштагӣ набоша. Шукрулло Сафаров навистае ки салом алейкум бародар Сорбон, яка писар метавонад ки бе ягон ариза ба хизмати ҳарбӣ равад. Яка писар бе ягон ариза ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад. баъдан ӯ агар хоҳиши хизмат кардан дошта боша, худаш ба ҳаму военкомати ноҳияшон мақсад ариза пешниҳод мекунаву меравад хизмат мекунад. Додарбек Шоев навистае салом бародар, дар Тоҷикистон ҳақорат кардан, яъне милитсияро дар роҳ аз сабаби кунҷқобакишон статья дора ё ки не? дашном кардани милитсия ё коркуни давлат яъне ки ҷиноят намешавад, не ки мутобиқи моддаи 472 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарии ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ кашида мешавад. инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ба хотире ки саволҳои боқимонда ҳамаш боз саволҳои такрориянд. ҳамун шахсое ки дар саволҳошон ҷавоб нагирифтанд, бидурем видеои пештараро тамошо кунен, айназар бигзаронен, номои видеоро бубинен, мумкин ки саволҳои худтон дар ҷавоб гирен. баъд як кас дигар навистае дар ҷа фидо ки ягон духтури дигара номероша дошта бошӣ, амура мақсад бугу нашоти асаб боша бо хубай, агар дар Федератсияи Россия дар назар дошта бошӣ, надорем бародар ягон шиносуҷа, ҳамун як духтури дандоне ки рақамоша дар ҳаминҷа мондагием, ҳамун духтури тоҷикану амура метавонем барои дандон табобат кардан занг бизанем ва боз унаму границаеро ки мо реклама мекунем ай сарҳади Қазоқистон мегзарона ва ё инчунин боз ба Тоҷикистон ҳам роҳи хичона бигем ёфтанд, ай Москва ба Тоҷикистон ҳам одам меёранд ва ай Тоҷикистон ҳам ба Москва одам мебаранд. ба ҳамин хотир занг бизанен, ай номи мо ба ҳамво муроҷиат бикунен ва дар канали ма юристиҷей подписатсия кунен. Худоҳофиз ҳамакаса.